دوستان عزیز السلام علیکم. خیلی شدم که باز با شما هستم. خیر تیار هستید؟ بیایید گپ زنیم درباره اخبار جالب مهمترین جهان فوتبال در همین روزا. خبرهای کلان، آوازهای پرشور و حرفهای پشت پرده همش یک جا. با خود جای راحت یابید زیر صحبتی جالب و گرم در پیش است. از شما مثل هر وقت لایک و در کانال ابونه شدن، از اون باشد هر روز ویدیوی نو برآوردن. اکنون در اونجا باز شنید ما باشیم سر میکنیم. دوستان тамошои бозиҳои варзиширо бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед, зеро дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. бино ба гуфтаи расонаҳо, намояндагони бои Арабистони Саудӣ боз як пешниҳоди ҷиддӣ ба Реал Мадрид фиристоданд. Онҳо мехоҳанд Винисиус ҷуниорро харидорӣ кунанд ва барои ин омодаанд 350 миллион евро пардохт кунанд. Ин пешниҳоди нави расмӣ метавонад ҳамаи чизро тағйир диҳад ва сухан дар бораи маблағи воқеан бузург меравад. 350 миллион евро. Барои муқоиса чанд вақт пеш дар расонаҳо ҳатто овозҳо паҳн шуда буданд ки шояд Саудиё барои Вини 1 миллиард пешниҳод мекунанд. Аммо ҳоло гарчанде ин рақам фақат 350 миллион аст, он то ҳол метавонад рекорд дар таърихи футбол гардад. Ба гуфтаи директори генералии дастаи Ал-Ҳилол ки ахиран ба рӯзноманигорон шаҳр дода буд, Лигаи Арабистони Саудӣ метавонад имзои ҳар як бозингари дунёро ба назар гирад. Мо ба ҳамаи кор омодаем. Мо дорои воситаҳо, муносибат ва имкониятҳое ҳастем ки метавонем ҳар киро ки мехоҳем бовар кунем. Ва сухан фақат дар бораи пул нест. Мо метавонем футболбозро ба лоиҳае ҷалб кунем ки барои ӯ воқеан ҷолиб бошад. Ин изорот ки расонаҳо онро ҳамчун паёми мустақим ба Винисиус қабул карданд нишон медиҳад. Ал-Ҳилол омодааст ки то охир барои Вини биҷангад ва ин на як пешниҳоди ҳавасмандӣ, балки як нақшаи васеътар аст. Аз тарафи дигар сабабҳое ҳастанд ки боиси шубҳа кардан ба идомаи кору будубоши Вини дар Реал Мадрид мешаванд. Гуфта мешавад ки шайхҳо боварӣ доранд Вини шартномаи худро бо даста тамдид нахоҳад кард ва дар ин фикр сабабҳои воқеӣ низ ҳастанд. Аввалан Вини талаб дорад ки маошаш бештар шавад. ӯ мехоҳад ки баландмаоштарин бозингари Реал гардад ва дар маркази диққати роҳбарият бошад. ӯ аллакай шароити навро ба Перес пешниҳод кардааст, аммо то ҳол посухи қатъӣ нагирифтааст. Дуввум, ҳастанд мушкилоте ки бо мураббии нав Хаби Алонсо ба миён омаданд. Бетарафона бигӯем на ҳамаи чиз байни Вини ва Алонсо хуб аст, аммо дар ин ҷо беҳтар аст бигӯем нофаҳмоиҳо вуҷуд доранд. Хаби Алонсо таъқид мекунад ки Вини бояд бештар даставӣ бозӣ кунад, бар дифоъ баргардад ва баробар бо дигарон заҳмат кашад. Лекин Вини ҳамеша аз он футболбозоне буд ки таваҷҷӯҳаш бештар ба ҳуҷум ва рақамҳои шахсӣ равона аст. ӯ одат надорад ки вазифаҳои дифоиро бар дӯш бигирад. Маълум аст ки Хаби Алонсо бо худ услуби дигар меорад. ӯ мехоҳад Реали нав бисозад бо интизоми бештар, бо нақша ва ҳамкорӣ дар майдон. Ва барои Винисиус ки ҳамеша дар маркази диққат ва озод дар ҳаракат буд, ин метавонад маҳдудият эҷод кунад. ӯ бояд аз эго кам кунад ва бештар ба як қисми даста табдил ёбад. ҳамаи ин албатта бозингарро ба фикр водор мекунад. Вини мефаҳмад ки шояд ӯро дар нақшаи нави мураббӣ ҳамчун маркази асосии даста намебинанд. Шояд таъқид мекунем ки ӯ фикр кунад ки дар як муҳити дигар бо нақши муҳим ва озодӣ бештар метавонад беҳтар бозӣ кунад. Аз ин рӯ худи Вини ҳам шояд ҳоло бештар ба чунин пешниҳодҳо монанди аз Ал-Ҳилол таваҷҷӯҳ дорад. Дар чанд моҳи охир номи Винисиус бештар бо Ал-Ҳилол пайваст мешавад. Пештар бошад расонаҳо мегуфтанд ки Ал-Аҳлӣ низ ба ӯ таваҷҷӯҳ дорад. ҳоло бошад танҳо як даста пешсаф аст Ал-Ҳилол. ва агар ҳамаи чиз чунин идома ёбад, имкони он ки Вини ба Лигаи Саудӣ гузарад воқеан баланд аст. ҳамин тавр замина барои рафтани Вини ҳаст аз ҳар дуи ҷониб. Реал ҳанӯз қарор нагирифтааст ки то чӣ андоза мехоҳад Виниро нигоҳ дорад. Вини ба маош ва нақши калонтар ниёз дорад. Алонсо ба интизом ва бозии dastavӣ такя мекунад ва Ал-Ҳилол бошад аллакай бо дасту дил омодааст ҳамаи талаботро иҷро кунад. Ки донад, шояд шейхҳо дар ҳақиқат ба мақсадашон мерасанд. баъд аз ҳама нофаҳмоиҳо бо роҳбарият на танҳо дар Винисиус, балки дар Хаби Алонсо низ ба вуҷуд омаданд. Агар ба гуфтаи расонаҳо бовар кунем, гап дар он аст ки ба мураббии испанӣ бозингар ба маркази майдон лозим аст. Алонсо омодааст вариантҳои гуногуни пурқувват кардани ин мавқеъро баррасӣ кунад, чунки ин ҷои майдонро барои бозии даста бисёр муҳим мешуморад ва боварӣ дорад ки ин мушкилиро бояд ҳар чӣ зудтар ҳал кард. Флорентино Перес дар баъзе нуқтаҳо бо мураббии асосии дастааш розӣ аст, вале тавре ки маъмулан дар чунин ҳолатҳо
мешавад, на ҳамаи чиз ба осонӣ ҳал мешавад. Президент бар он аст ки харид бояд танҳо ба нафари сатҳи хеле баланд сурат гирад, яъне як суперстора мисли Родри. Вале ҳоло ба гуфтаи ӯ чунин имконият нест ва мушкилӣ на дар маблағ аст. Ҳатто баръакс, клуби Реал дар соли ҷорӣ бо даромади софаш рекорд гузошт ва худи клуб чанде пеш инро расман эълон кард. Пас гап дар камбуди пул нест, балки дар он аст ки дар бозори феълии трансферҳо чунин бозингаре ки Перес мехоҳад дар дастааш бинад умуман нест. Аз ҳамин сабаб Перес аз Хаби хоҳиш мекунад ки сабр кунад ва агар лозим шавад ҳатто як мавсимро be ин бозингар сипарӣ кунад. Албатта ин ҳолат Хабиро нороҳат мекунад ва маъз дар ҳамин замина миёни ӯ ва президент нофаҳмоиҳо пайдо шуданд. Алонсо дар ҷавоб ба саволи рӯзноманигорон дар бораи зарурати пурқувват кардани хатти марказ мегӯяд: имрӯз ман ба бозори трансферӣ фикр намекунам, аммо итминон дорам ки бо он имониятгоре ки ҳоло дорем мо метавонем дар маркази майдон бартарӣ дошта бошем. Вале нигоҳ ба ҳама сарфи назар ва аз оромии зоҳирии ӯ дар баробари васоити ахбори омма, ин масъала барои Хаби хеле ҷиддӣ аст. дар ҷараёни ин равзанаи трансферӣ бисёр бозингарон ба Реал Мадрид рабт дода мешаванд. мо фақат дар бораи маркази майдон суҳбат дорем. ҳатто Тони Крос ки худ дар ҳамин мавқеъ бозӣ мекард, чанд маротиба гуфта буд ки маркази майдон бояд мустаҳкам карда шавад ва ин қисми калидии муваффақияти собиқ дастааш дар мавсими нав аст. бояд дар хотир дошт ки Лука Модрич низ имсол аз даста рафт ва ин боз ҳам аҳамияти мавзӯи бозингари маркази майдон барои Алонсо ва клубашро зиёдтар мекунад. эҳтимол дар ниҳоят ӯ бо Флорентино Перес ба як хулосаи муштарак мерасанд ва ба ҳар ҳол як бозингар харидорӣ мешавад. мо шубҳа дорем ки ин ихтилофот ба ҷанҷолҳои калон табдил меёбанд ё ин ки Алонсо бо суръат аз вазифа озод карда мешавад. гарчанде чунин ҳолатҳо дар футбол мешаванд. мисоли равшанаш Ҷеннаро Гаттузо дар Фиорентина ки пас аз ҳамагӣ 3 ҳафта аз сабаби норозигӣ бо сиёсати трансферии клуб барканор шуд. вале Алонсо на Гаттузо аст ва бо ӯ чунин чиз рӯй доданаш хеле душвор аст. ба ҳар ҳол бояд чунин нашавад. нашрияи маъруфи Марка як гузориши хеле ҷолиб ва муҳими муфассал навиштааст дар бораи он ки чӣ гуна Луис Диаз метавонад ба Барселона гузарад. онҳо фаҳмонданд ки ин гузариш пурра вобаста ба як ҳолати дигар аст, ба он ки оё Ливерпул метавонад ҳамлагари дастаи Ньюкасл Александр Исаки шведиро бихарад ё ин ки не. яъне агар ин харид ба амал ояд, пас роҳ барои рафтани Луис Диаз ба Барса боз мешавад. аммо ин на он қадар осон аст, чун Исак хеле гарон аст. дар расонаҳо мухталиф рақамҳои гуногун оварда мешаванд. баъзеҳо мегӯянд 140 миллион евро, баъзеи дигар 150 ва ҳатто 160 миллион евро ҳам гуфта шудааст. яъне нархи Исак барои ҳар як даста хеле баланд аст ва на ҳар кас қодир аст ки чунин пулро диҳад. аммо агар Ливерпул бо роҳбарияти Ньюкасл ба як мувофиқа бирасад ва Исакро бо нархи муносиб бихарад, пас сурхҳо омодаанд Луис Диазро бо шартҳои қулай барои Барса фурӯшанд. барои ҳамин президенти Барселона Жоан Лапорта ва ҳамкоронаш ҳоло бо диққат тамоми вазъиятро зери назорат доранд. онҳо умедворанд ки Ливерпул метавонад Исакро бигирад, чун ин метавонад барои Барса имконияти хубе бошад ки як бозингари пуртаҷриба ва ҳуҷумкунандаи босифатро ба ҳайати худ ворид кунад. аммо дар ҳамин ҳол баъзе хабарҳо мегӯянд ки мураббии нави Ливерпул Арне Слот ва дастааш на танҳо ба Исак назар доранд, балки ба як ҳамлагари дигар ҳам, Эли Ого Экитеке, ки бозингари ҷавон ва умедбахш аст ва нархи ӯ нисбат ба Исак хеле арзонтар аст. агар Ливерпул қарор диҳад ки Экитекеро бихарад, он гоҳ эҳтимоли рафтани Диаз ба Барселона кам мешавад, чун Ливерпул метавонад Экитекеро бе зарурати фурӯхтани Диаз низ бигирад ва дар ин ҳолат Барселона дигар умед ба гирифтани Луис Диаз бо таъфиф, яъне скидка карда наметавонад. вале бисёриҳо фикр мекунанд ки Ливерпул бояд дар ҳар сурат бо Луис Диаз хайрбод кунад. сабабаш равшан аст. дар давоми мавсими гузашта ва баъд аз он якчанд ҳолатҳое рух доданд ки муносибати байни клуб ва бозингарро заиф карданд. масалан изоротҳои худи Диаз дар матбуот, баъд гапҳои падараш, пас ҳодисаи маросими хайрбодии ҳамдастааш Диего Жота ки дар он Луис Диаз ширкат накард. ҳама ин нишон медиҳад ки нофаҳмӣ вуҷуд дорад ва муносибат дигар мисли пешина нест. бинобар ин барои Ливерпул шояд беҳтар бошад ки шартҳои Барса қабул шавад ва Диаз ба клуби нав гузарад. дар ҳамин вақт як ҳодисаи дигар низ дар атрофи Барса ва бозингараш Ламин Ямал рух дод. шумо шояд дар хотир доред он ҷашне ки ӯ барпо карда буд ва баҳсҳоеро ки дар матбуот пайдо шуданд. пас аз ҳама сару садо падари Ямал ба ҳимояи писараш баромад ва гуфт: ман ба танқидҳо гӯш намедиҳам, ман ба худ бовар дорам. ба фикри ман писарам ҳамаи корро дуруст мекунад ва бояд ҳамон тавре зиндагӣ кунад ки худ мехоҳад. мушкили асосӣ дар он аст ки бисёр одамон ба ҷои он ки ба ҳаёти худ нигоҳ кунанд, ба дигарон нигоҳ мекунанд ва аз рашк азоб мекашанд. ин аллакай мушкилии худашон аст, гуфт падари Ламин Ямал.
ӯ гуфт ки ламин нав 18 сола шуд ва мисли дигар ҷонон ҳуқуқ дорад ки аз зиндагии худ лаззат барад, вақташро бо дӯстонаш гузаронад ва хурсандӣ кунад. Бале, мо бо падари Ямал розӣ ҳастем, зеро ӯ як варзишгари касбӣ аст, вале ҳамзамон ҷавонест ки мисли дигарон эҳсосот ва орзуву ҳавас дорад. Ӯ низ як писари оддӣ аст ки волидайни ғамхор дорад ва муҳити оилавии хуб. Албатта на ҳама бо ин фикр мувофиқанд ки ӯ мисли дигарон аст, чун ӯ дар маркази диққат ва зери фишори бузург аст. Вале он ки дар 18 солагӣ бисёриҳо мехоҳанд ки вақти худро хуб гузаронанд, бо дӯстон бошанд ва фароғат кунанд, ин дуруст аст ва инро бояд фаҳмид. Хушбахтона ҳамаи сару садоҳо атрофи он ҷашн хотима ёфтанд ва ягон мушкилии ҷиддӣ рух надод. Ғайр аз ин, худи Ямал бо Барселона қарордодашро тамдид кард ва рақами 10-ро гирифт, рақами таърихӣ ки пештар онро Лионел Месси ва дигар истораҳо мепӯшиданд. Ин масъулияти бузург аст. Масалан, Алонсо баъди гирифтани рақами 10 натавонест ин масъулиятро бар дӯш гирад. Акнун ҳама умед доранд ки Ямал ин масъулиятро бо сари баланд мебарад ва бо боварии ҳамагонро сафед мекунад. Хулоса, агар мехоҳед дар бораи ҳамаи ин хабарҳои муҳим ва ҷолиб дар олами футбол аз аввалинҳо бошед, моро пайгирӣ кунед ва ягон чизро аз даст надиҳед. Ба ҳамин тамом, бо шумо будам ман мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.